ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. тамошобинони азиз, ҳозир ҳама нусхои адрасиҳои фасон омадагиай ма шумода нишон метиҳем. лёнан паплини дубайский нест, лёни тозаай ва чӣ хеле медонед лён қиматтаракай, вале ҳозир ина бо нархи дастрас пешниҳод кардагиян. сангои бисёр хамиллион задагиай, санги фасони хушрӯ. ино нархошон 160 сомонай ҳозирашда, ояндада шояд ки қиматтарак шава. барои ҳавай ҳам дер накунен. марҳамат, айнамин гул беҳад гули фасонай, се ранг астай. ҳозир у рангошам машмода нишон метиҳем. ина дигар рангаш, ина сабзаш. ҳам материалаш хушрӯвай ва ҳам нусхаш беҳад фасонай. мана бо фиолетовиш ҳастай. ранги комбахт метова, намеги ки ҳамхе паплинай. марҳамат, дидед 160 сомониай дер накада метавонед дархост кунед, доставка дорем. ана ин нусхарам бинед, иям нусхаи фасонай хушрӯвай, материалаш ваяй ғавсаки лён баринай. иям лёная лён, ана санги хамиллион ази ду рангай. иям ҳозирашда 160 сомонай дӯстони азиз. ина сангаш сваровскиёи фасонои якм хамиллионай, хамиллиони кабудзадагиай. марҳамат, ду ранг дора. иям ҳамхе ҳозирашда 160 сомон. и дигар таракай, инаш дигар хел. гулаш ягаю рангошон фарқ мекунад. ана бар дубайский боя намуди дигаш оригиналаш. ана ин дубайский якум сортш. игл чанд сорт дора. тамошобинони азиз, айне ки мебинед хушрӯвош, ғавсакай материалаш. ина марҳамат, иям 160 сомон. сангша бинед чӣ хушрӯ задагиай, хамиллионай сангошон. ана бо ҳаст пахтагиай. ана ин дубайский якум сорт, бисёр ғавси хушрӯ материалаш. нархиш, нархи 3 метрш 160 сомон. тамошобинони азиз, кадомиш дар кор мешава, шумо скриншот карда дар WhatsApp партоен, ма доставкара шумода фаҳмонам. аз иҷа чанд хел ҳастай, то охири навора тамошо кунед. ина бо гули фасони хушрӯмӯ лоим айбоӣ. материалаш дубайскиёи оригинал. сангошон ина ду намуда санг задагиян, сангои наздики хушрӯ задагиян. нархи 160 сомона. иҷада ҳозир борма шумода анехе навинкора нишон метиҳем. ино лёнан. марҳамат, санги зиёди фасон дорад. инош 170 сомон. барое ки сангошон бисёрай ба ҳам лёнои хушрӯан. иҷада ҳозир бо як санги дигаш, я ранги дигаш ҳам аст. бисёр ранги хушрӯай. марҳамат, бинед чихе сангаш наздикай. хучам гулаш аҷоиб фасон. материал лён. и ҳамаш борои люксай дӯстони азиз. гулое ки ҷудогунаай, чиндаи гулора миёран. вақте ки гулаки ҳамхе ҷудо кунанд, материал камакак нархаш фарқ мекунад. инаиш 160 сомона. инаиш 160 сомон. иш чандай? ана ин намудаш 180 сомон. ира бинен беҳад сангаш хушрӯвай. сангаш бисёр тофтестай, вале блески сангош натофтестай. мана мехекунем. қафоша бинед дӯстони азиз, чихе блеск метия сангош. хулас аҷоибай. боварӣ дорум ки маҳқултон мешава. лёнай бисёр гули фасон. нархаш ира 180 сомон аз ҳисоби сангош. дӯстони азиз, наворҳои ояндаи моро интизор шавед. чанд чизои фасони дигар омадагиай ва ёрама шумода нишон метиҳем. ана баъд ҳозир як гули дигар, ина евростили фасон. дидед версачи барин кардагиян. ира аҷоиб хушрӯ меброя киртада. марҳамат, и чандай? сангаш бисёрай. 160 сомон беҳтарин нарх пешниҳод шудагиай. ояндада шояд ки қимат шава. барои авай ҳозир дер накарда метавонед ки дархост кунед. хулас дӯстони азиз, саломат бошед. имрӯза навори мо ҷамъбаст мешавад. хайр.